Салом арз мекунам ба корбарони бениҳоят гиромии Радиои Озодӣ ва ба ҳамаи онҳое, ки мунтазири суҳбати навбатии мо буданд. Шалдо Гулхоҷа ҳастам. Соати 7 бо вақти Прага, яъне субҳи содиқ, дар хидмати шумо. Имрӯз душанбе аз 25 феврал ва дар ҳаёти мову шумо боз як ҳафтаи нав оғоз шуд ва умедворам, ки ҳафтаи тозаро бо хабарҳои хуб шурӯъ кунед ва ҳамин гуна ҳафтаи бобароре барои шумо бошад. Хуб, ман чун маъмул, қабл аз он ки ба хабарҳо рӯ биёрам, нахуст нигоҳ меандозем ба вазъи боду ҳавои се кишвар. Имрӯз дар Прага ҳавои софу беғубор ва офтобӣ пешгӯӣ шудааст. Эҳтимол меравад, ки рӯзона 13 дараҷа гарм шавад. Дар Москав, пойтахти Русия, боридани барфу борон пешбинӣ гардааст, вале ҳаво нисбат ба рӯзҳои пеш гарм хоҳад буд, яъне 3 дараҷа болои сифр. Дар Душанбе ҳавои абриву бебориш дар назар аст, дараҷаи гармӣ ба 12 баробар хоҳад буд. Хуб, шурӯъ мекунам аз як хабари фаврӣ. Ҳамагӣ чанд лаҳза пеш хабаре расид, ки субҳи имрӯз 10 нафар аз боми сохтмони масҷиди калон, ки бунёдаш идома дорад, ба замин сарозер шудаанд. Ба гуфтаи як шоҳиди ҳодиса, сохтмончиён дар болои яке аз гумбазҳои масҷид кор мекарданд ва зинапояи зери пояшон ба замин афтодааст. Шоҳидон се мошини ёрии таъҷилиро ҳам диданд, ки вориди сохтмон шудааст. Як сохтмончии ин бино дар суҳбат бо Радиоозодӣ гуфт, кормандони афтода дар бригадаи ширкати эронӣ кор мекарданд ва баландии гунбаз 58 метр будааст. Ин 10 нафарро бо таксиҳо ва мошини ёрии таъҷилӣ ба беморхона бурдаанд. Феълан ному насаби афтидаҳо ва вазъи саломатии онҳо мушаххас нест. Ҳамкорони мо ба ҷои ҳодиса рафтаанд ва, худо хоҳад, дар давоми рӯз дар тақдими сархатҳои хабарҳои рӯз ва ҳамин гуна дар барномаи хабарӣ мо талош хоҳем кард, ки тафсилоти ин ҳодисаро ба саҳми шумо бирасонем. Ва ман танҳо ёдовар мешавам, ки масҷиди бузург дар Душанбе дар майдони 12 гектар замин ҷойгир шуда, барои намозгузории ҳамзамон аз 113 ҳазор то 150 ҳазор нафар пешбинӣ шудааст. Ва як хабари дигар ҳам ҳаст, мутаассифона, хабари нохуш. Бар асари шикастани яхбура дар обанбори хурде дар рӯстои Оби Канапои ноҳияи Айнии вилояти Суғд чаҳор навраси аз 14 то 16 сола ҷон бохтанд. Ҳодиса баъд аз зуҳри 20 феврал ҳангоми бозии наврасон рух дода. Ба қавли сокинон, ҷасадҳо танҳо соати 10-и шаб аз даруни об берун оварда шуданд. Маросими дафни наврасон рӯзи 24 феврал баргузор шуд. Ҳусейну Фахрулло ва Нурмуҳаммаду Алишер хонандагони мактаби рақами 37-и Зарафшон ду буданд. Раиси яке аз маҳаллаҳо рӯзи якшанбе дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт, сокинон ҷасадҳоро замоне аз об берун оварданд, ки наврасон бар асари сардӣ аз ҳад зиёд ҷон доданд. Бархе аз сокинони дигар дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфтанд, ки наҷотдиҳандаҳо ба ҷои ҳодиса дер расиданд. Ҳамаи ҷасадҳоро мардум ба танҳоӣ аз дохили об берун овард. Наҷотдиҳандаҳо ва оташнишонҳо коре накарданд. Обанбор 6 метр чуқурӣ ва 30 метр дароз ва 200 куб об дорад. Обаш хеле сард аст, афзуд ин ҳамсӯҳбати Радиозодӣ, ки нахост номаш фош шавад. Бештари сокинони деҳаи Оби Канапо бошандагони собиқи рӯстои Махшивати ҷамоати Фондарёи ноҳияи Айнӣ ҳастанд. Онҳо соли 2006 аз сел фарои хисорот дида, сипас барои зиндагӣ ба ин рӯсто рафтанд. Ҳар сол дар фасли зимистон, ки авҷи резиши барфи шадид ва фаромадани тарма аст, маъмурони наҷот барои дасткӯтоҳӣ ё таъхир дар наҷоти мардум танқид мешунаванд. Зимнан, ҳамин хабарро ба мо корбарони Радиои Озодӣ фиристода буданд ва мо талош кардем, ки дар давоми рӯз ин тафсилотро барои шумо бирасонем ва ташаккур мегӯем барои ҳамкорӣ. Ва шумо низ, агар, бинандагони азиз, шоҳиди кадом як хабаре шудед, ҳатман ба мо бигӯед ва мо кӯшиш мекунем, ки аз пайи ин хабар биравем. Ман тақдими хабарҳоро идома медиҳам. Чаҳор созмони байналмилалии ҳомии ҳуқуқи инсон мақомоти Русияву Тоҷикистонро барои, ба гуфтаи онҳо, боздошти худсаронаи Шарофиддин Гадоев, яке аз фаъолони мухолифон, айбдор карданд. Изҳороти Анҷумани муҳоҷирони Осиёи Марказӣ, Анҷумани ҳуқуқи башари Осиёи Марказӣ, Human Rights Watch ва Кумитаи Норвежии Ҳелсинки рӯзи 24 феврал нашр шуд. Шарофиддин Гадоев, узви Паймони миллии Тоҷикистон, эътилофи созмонҳои мухолифини тоҷик дар хориҷа, рӯзи 13 феврали имсол бо ҳадафи мулоқот бо мақомоти амниятии Русия ба Москав рафт ва рӯзи 15 феврал дар Тоҷикистон пайдо шуд. Дар давоми тақрибан 10 рӯзи ахир чандин аксу наворе аз Шарофиддин Гадоев дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, ки гоҳе ӯро дар ҳалқаи хонавода ва гоҳе дар иҳотаи дӯстону ҳамсояҳо ва ҳамсангарони собиқ намоиш медиҳад. Аммо Стив Свердлов, намояндаи Human Rights Watch, рӯзи 24 феврал гуфт, Шарофиддин Гадоев дар Русия худсарона дастгир шуда, мавриди лату кӯб қарор гирифт ва ба Тоҷикистон бурда шуд, ҷое ки ба рӯи фаъолиятҳои осоиштаи худ бо айбномаи сохта рӯбарӯст. Наздикони Шарофиддин Гадоев ва манобеи дигар, ки қазияи ӯро таҳқиқ доранд, ба Дидбони ҳуқуқи башар гуфтаанд, мақомоти Русияву Тоҷикистон ӯро зӯран дар Москав боздошт карда, ба ҳавопаймо бурданд. Онҳо мегӯянд, изҳороти Шарофиддин Гадоев дар Тоҷикистон низ зери фишори равонӣ ва ҷисмонӣ таҳия шудааст. Дидбони ҳуқуқи башар мегӯяд, Гадоев рӯзи 13 феврал бо нияти мулоқот бо мақомоти Шӯрои амнияти Русия дар робита бо вазъи Тоҷикистон ба Москав рафт. Манбаъҳое, ки ин қазияро таҳқиқ доранд, ба созмон гуфтанд, кормандои Шӯрои амният нимаи рӯзи 14 феврал ба назди ӯ ба меҳмонхона омаданд, то ба мулоқот бибаранд. Ин манбаъ гуфтанд, ки баъдан Гадоевро ба фурудгоҳи Домодедово бурданд. Наздикони ӯ ба Human Rights Watch гуфтанд, маъмурон дар дохили мошин ӯро заданд. Афсарони рус Гадоевро ба ҳавопаймои Сомон Эйр хатсайри 1223 ба самти Душанбе шинонданд. Ба нақли созмони Human Rights Watch, ҳангоми парвоз ӯро мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон ҳамроҳӣ мекарданд ва дар сараш халта пӯшонда буданд. Дидбони ҳуқуқи башар мегӯяд, ҳукумати Тоҷикистон дар 5 соли гузашта бо шиддат ҳуқуқи инсонро дар кишвар нақз карда, садҳо фаъоли сиёсӣ, мудофеи ҳуқуқи башар ва аъзои ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъро ба зиндон андохтааст. Ва дар ин қисмати суҳбат ба чанд хабари хурди ҷаҳонӣ таваҷҷӯҳ кунед ва баъд аз ин бозам бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон. Аз ин хотир моро то охири суҳбат ҳамроҳӣ кунед. Дар интихоботи парламентарии Молдова, ки рӯзи якшанбеи 24 феврал доир шуд, баъди шумориши 97% овозҳо ҳизби социалистии Молдова, ки зери раҳбарии президенти ин кишвар Игор Додон мебошад, бо беш аз 31% овозҳо пешдастӣ дорад. Эътилофи рӯ ба Аврупо бошад, бо беш аз 25% овозҳо дар ҷои дуввум қарор дорад. Додон ва ҳизби социалистӣ зери раҳбарии ӯ ҷонибдори равобити наздик бо Москав мебошанд. Ҳафтаи равон дар шаҳри Доҳаи Қатар даври навбатии музокироти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо ҷунбиши Толибон доир мешавад. Пешбинӣ мегардад, ки дар ин даври музокирот раҳбари сиёсии Толибон Мулло Абдулғанӣ Бародар ҳам иштирок кунад. Ҳайати амрикоро фиристодаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Афғонистон Залмай Халилзод раҳбарӣ менамояд. Хуб, Марк Помершайм ба ҳайси сафири нави Амрико дар Тоҷикистон савганд ёд кардааст. Маросими ин худи маросим рӯзи 22 феврали имсол дар Вашингтон баргузор шуд. Номзадии дипломатии собиқадор ба мақоми сафири Амрико дар Тоҷикистон рӯзи 12 сентябри соли гузашта пешниҳод шуд ва рӯзи 7 январи имсол тасдиқ гардид. Бо ин ҳол, замони ба Тоҷикистон омадани ӯ ҳанӯз маълум нест. Марк Помершайм аз соли 2015 то соли 2018 муовини сафири Амрико дар Қазоқистон буд. Аз ин пештар дар Вазорати умури хориҷаи Амрико ба ҳайси як дипломати баландпоя дар умури Қавқоз ва Авросиё кор кардааст. Ӯ собиқаи хабарнигорӣ ҳам дорад ва дар дафтари телевизиони CNN дар Русия кор кардааст. Соҳиби ҳамсар ва се фарзанд аст. Марк Помершайм ҷойгузини хонум Элизабет Миллард шуд, ки ӯ баъди анҷоми масъулиятҳояш соли 2018 Тоҷикистонро тарк кард. Хуб, бинандагони азиз, ҳар он нафаре, ки ҳамин лаҳзаҳо ба мо пайвастед, бори дигар барои шумо дуруд мефиристам ва Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам, ки аз дафтари марказии Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага бо шумо суҳбат дорем ва дар тӯли чанд дақиқаи дигар барои шумо хабарҳои муҳими Тоҷикистонро хоҳам гуфт. Маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон, узви Эътилофи зидди шиканҷа дар Тоҷикистон, рӯзи 20 феврал хабар дод, ки сокини ноҳияи Рӯдакӣ Алиҷон Ашуров барои эътирофи гуноҳ шиканҷа шудааст. Ашурови 27сола ба ҳайси сартарош дар Русия кор мекард ва моҳи декабри соли гузашта ҳамроҳи зану кӯдаконаш аз он ҷо ихроҷ шуд ва ба Тоҷикистон баргашт. Ӯро дар фурудгоҳи Душанбе маъмурони Раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккил дастгир карданд. Наздиконаш гуфтанд, ки ӯ барои таваҷҷӯҳ ба терроризм ва нияти сафар ба Сурия муттаҳам аст. Нурулло Қодиров, падари Алиҷон, ба Маркази мустақили ҳифзи ҳуқуқи инсон гуфтааст, писараш то 3 январи имсол дар бинои Раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккил нигаҳдорӣ шуда, баъдан ба СИЗО интиқол ёфт. Ӯ нақл кардааст, ки рӯзи 28 декабри соли гузашта гӯё як нафари ношиносе аз Тоҷикистон ба Алиҷон занг зада ва пешниҳоди сафар ба Сурияро кардааст. Алиҷон дар навбати худ ҷавоби рад додааст. Рӯзи дигар мақомоти шаҳри Санкт Петербург ӯро аз Русия ихроҷ карданд, вале ман ба ин иттиҳом бовар намекунам, афзудааст Нурулло Қодиров. Ин сокини ноҳияи Рӯдакӣ мегӯяд, мақомот то замони ба СИЗО фиристодан имкони дидор бо писарашро надоданд. Ба қавли ӯ, баъди ин ман ба худ омада наметавонам. Ангуштони Алиҷон доғҳои сиёҳ доштанд ва ӯ ба зӯр ҳаракат мекард. Худи Алиҷон ҳам ба падараш гуфтааст, ӯро шиканҷа карданд, то қасди сафар доштан ба Сурияро эътироф кунад. Абдураҳмон Шарифов, вакили мудофии Алиҷон Ашуров, мегӯяд, нисбат ба нафари таҳти ҳимояти ӯ аз усулҳои ғайриқонунии тафтишот ва зӯроварии ҷисмонӣ истифода бурда шудааст. Ба ангуштони дасту пояш ноқил пайваст карда, қувваи барқ сар додаанд. Абдураҳмон Шарипов мегӯяд, нафари таҳти ҳимояташ танҳо баъди гирифтани ин таҳдид, ки волидонашро маҳкам ва бо зану модараш бадрафторӣ мекунанд, гуноҳро ба дӯш гирифтааст. Маркази мустақили ҳифзи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон дар ин замина ба Додситонии кул муроҷиат кардааст. Манобеи Додситонии кул ба ин созмон гуфтанд, ки аз рӯи далели эҳтимоли шиканҷа санҷиши прокурорӣ оғоз шуда ва ташхиси тибби додгоҳӣ ҳам гузаронида шудааст, вале мақомот дар ин бора ҳанӯз шарҳи расмӣ надоданд. Маркази мустақили ҳифзи ҳуқуқи инсон ҳам мегӯяд, муроҷиати онҳо дар ин бора ба Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон натиҷа надодааст. Ва дар Тоҷикистон маъракаи сартосарии хатнаи кӯдакон роҳандозӣ шудааст. Табибони оилавӣ дар кишвар муваззаф шуданд, ки ба зудӣ феҳрасти писарони хатна ношударо дар минтақа тартиб бидиҳанд. Онҳо хона ба хона мегарданд ва кӯдаконро барои хатна кардан ба дармонгоҳ даъват мекунанд. Ин даъват ҳам бархе аз волидонро ҳайрон ва бархеро ҳам ба фикр водор кардааст, ки ҳанӯз барои хатнаи атфоли кӯчаки худ омода нестанд ва аз ин сабаб онҳо нороҳат шуданд. Ташвиқ ва даъват барои хатна кардани кӯдакон дар ҳафтаҳои аввали зиндагӣ аз масъулиятҳои нави духтурони оилавӣ аст. Табибон мегӯянд, ин супориши Вазорати тандурустӣ аст ва бояд онҳо фарогирии кӯдаконро ба ин маърака таъмин кунанд. Дар дармонгоҳҳои шаҳрӣ барои хатнаи кӯдакон ҳуҷраҳои махсус таъсис ёфтааст ва ин амал дар он ҷо анҷом дода мешавад. Дар ноҳияву деҳот ҳам ин амал дар бунгоҳҳои тиббӣ сурат мегирад. Дар маҷмӯъ, соли гузашта дар кишвар дар муассисаҳои тиббӣ 586 ҳуҷраи махсуси ҷарроҳӣ ба кор оғоз кард. Дар баъзе аз муассисаҳои тиббӣ ҳам шумори афроди хатнашуда санҷиш ва аз духтурон иҷрои пурраи нақша талаб мешавад. Мақомоти Тоҷикистон бо тағйири қонун соли 2017 тасмим гирифтанд, ки дигар амалиёти хатнаи писарон дар муҳлати то 20 рӯзагӣ ва танҳо дар бемористон анҷом мешавад. Бино ба иттилои расмӣ, дар пайи ин тағйирот дар як соли ахир беш аз 80 000 кӯдак дар Тоҷикистон хатна шуданд. Солҳои пеш шумори писарони хатнашуда ҳисоб намешуд. Дар пайи ин муқаррарот, ба гуфтаи мақомот, аксар кӯдакони навзод то 7 рӯзагӣ бо иҷозаи волидон дар худи зоишгоҳҳо хатна мегарданд. Қаблан амали хатнаи писарон мувофиқи хоҳиши волидон дар синну соли томактабӣ ва бо баргузории маросими хос ё тӯй анҷом мешуд. Ин амал ҳам дар аксар ҳолат аз ҷониби устоҳо ва дар шароити хона мегузашт. Мақомот бо нигаронӣ аз ин вазъ гуфтаанд, бемориҳои сироятӣ дар миёни кӯдакон зиёд шудааст ва хатари гузаштани он тариқи асбобҳои хатнакунӣ бештар аст. Бо он ки табибон аз ин тағйирот ҷонибдорӣ карда, то 20 рӯзагӣ хатна шудани кӯдаконро зарур медонанд ва волидонро барои анҷоми ин амал даъват мекунанд, бархе аз сокинон мегӯянд, ки ин тасмимро бояд худи онҳо бигиранд ва набояд хусусияти иҷборӣ касб кунад. Ва бинандагони азиз, чун ҳамеша дар ин қисмати суҳбат нигоҳ меандозем ба қурби асъори хориҷӣ барои имрӯз, ки аз сӯи Бонки Миллӣ таъин шудааст: 1 доллар 9 сомониву 43 дирам, 1 евро 10 сомониву 69 дирам ва 1000 рубли русӣ 143 сомониву 80 дирам аст. Ва сипос мегӯям, ки моро то ин лаҳзаҳо тамошо кардед, тақрибан 14 дақиқа. Ва ман баъд аз 3 соат дигар боз шуморо, бинандагони азиз, дар сархати хабарҳои рӯз дар пахши мустақим интизор мешавам, ки хабарҳои зиёд дорем ва хабарҳои муҳиму барои шумо ҷолиб ҳастанд. ҳастанд ва ҳамин гуна баъдан бо соати 1 бо вақти Прага дар барномаи хабарӣ дар пахши зинда бозам ва дар Озодӣ Видео, ки аз он ҷо моро тамошо доред, боз шуморо мунтазир мешавем. Ва то он дам агар ҳар хабару навор ва аксе доред, лутфан дар ихтиёри Радиои Озодӣ бигзоред. Коре ки то имрӯз шумораи зиёди шумо азизон барои мо кардед ва наворҳое ки шумо барои мо фиристодед, метавонед дар Озодӣ Видео ҳамин ҳоло тамошо кунед. Ман бо шумо худоҳофизӣ намекунам.